рӯзҳои 16 ва 17 сентябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба варзиши сабук баргузор гардид. Дар чемпионати кишвар дастаҳои мунтахаби шаҳри Душанбе, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ ҷалб шуданд. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба варзиши сабук 2 рӯз идома кард. Дар мусобиқа варзишгарони беҳтарини кишвар аз рӯи тамоми намудҳои шомили варзиши сабук рақобатҳоро анҷом доданд. ҳадаф аз баргузории чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ин пеш аз ҳама дарёфти истеъдодҳои нав, мукаммал сохтани ҳайати мунтахаби кишвар оид ба ин риштаи варзиши олимпӣ ва баландбардоштани дараҷаи варзишии иштирокчиён ташкилу роҳандозӣ карда шуд. дар рӯзи дуюми чемпионат варзишгарон дар намуди дав ба масофаҳои мухталиф эстафета, 7 ҳарба, 10 ҳарба, ҷаҳидан ба дарозӣ, гулӯлапартоию, дискпартоӣ ва дигар намудҳои варзиши сабук кӯҳозмоёҳо баргузор шуданд. варзишгарбонуи умедбахши кишвар Гулсунбӣ Шарифова дар намуди дав аз рӯи якчанд масофаҳо мақоми аввалро ба даст овард. ман дирӯз дар масофаи 100 метр бо 11:88 сония ҷои аввалро гирифтам ва ирӯз дар масофаи 200 метр бо 22:97 сония бозам ҷои аввал ва ҳозир мо читаре ки мебинед эстафетаи 4x400 дорем. тайёриёмонро барои анаҳамид дидастем. миннатдории худро ба раиси шаҳр ва кумитаи кор бо ҷавонон ва бисёр директори мактаб мерасонем ки барои мо чунин дастгириҳо мекунанд ки барои масалан камтаракам рушд додани варзиши мо. варзиши сабук аз зумраи намудҳои маъмултарини варзиши ҷаҳонӣ маҳсуб ёфта шомили бозиҳои тобистонаи олимпӣ мебошад. бо фароҳам овардани шароити мусоид дар кишвар низ ҷавонону наврасони зиёд ба омӯзиши ин риштаи варзиши зебо майлу рағбат пайдо карданд. ҳамин аст ки дар маҷмӯъ дар чемпионати ҷумҳурӣ имсол беш аз 200 тан аз варзишгар барои ишғоли мақомҳои ифтихорӣ аз рӯи 50 номинатсияи варзиши сабук байни ҳам мубориза бурданд. кишвари мо гузарондеста ҳамин да фахр кардем дар кор ки ин ҳамсояи мо давлатҳои бузург мисол қазоқистону қирғизистон мисол ӯзбекистон натавонистанд гузаронда. мо гузарондестем. натиҷаам канорбахш хеле натиҷаи беҳтар нишон додастанд. бачаҳо кӯшиш кардастанд. хай ҳисоби ки мусобиқа кам буд имсол хай медонем ба кадом сабаб барои ҳамин мехостем ки бо беҳтар шаванд. дар рӯзи дуюми рақобатҳо иштирокчиён бештар дар намуди дастави ҳунарнамоӣ карданд. дар эстафетаи 400 метра дастаи мардон ва занонаи Душанбе як ғолиб гардид. дар намуди эстафетаи омехта бо масофаи 400 метр низ натиҷаи дилхоҳро варзишгарони шаҳри Душанбе нишон доданд. ғолибони масофаи 5 километр низ муайян гардид. Алишер Пулатов дар намуди давидан ба масофаи 400 метр бо монеаҳо чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. баъд аз анҷоми рақобатҳо ғолибон дар тамоми намудҳои варзиши сабук муайян гардида бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. варзишгароне ки ба натиҷаи дилхоҳ даст ёфтанд ба ҳайати мунтахаби варзиши сабуки кишвар шомил шуда ҳамакнун барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ омода мешаванд.